бинобар наздик омадани фасли баҳор дар ҳамаи ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту идораҳо, муассисаҳо ва хоҷагоҳии кишоварзии ноҳияи шаҳри нав дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳашарҳои дастаҷамъона ташкил ва гузаронида шуд. Сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад, ки пайваста дар талоши онанд, то диёри худро ободу зебо гардонанд. нақша чорабинии шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи шаҳри нав ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав имрӯз дар маркази ноҳия дар кӯчаи исмоили сомонӣ маъракаи ниҳолчинонӣ рафта истодааст. дар маъракаи мазкур зиёда аз 100 бех ниҳолҳои орӯиши ҳамешасаб шинонида шуд. Инчунин дар ҳудуди ноҳия дар назди бинои мақомоти маҳаллӣ ва боғи устод Мирзо Турсунзода зиёда аз 7000 бех ниҳолҳои гули лола шинонида шуд. низоми ягона дар мавзӯи амали зери низомҳои ҳудудӣ ҳангоми пешгирии оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиӣ, аз ҷумла тоза намудани селраҳаҳо, заҳбурҳо, каналҳо ва ҷӯйборҳо амалӣ ва гузаронида шуд. ҳамин тавр дар назди майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ду тарафи шоҳроҳи Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳри нав корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ ва дастаҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад.